Дави азиз, бозорро панорама метем. Баъд насиб карда боша мегзарем тарафи говои гусаладор. Ина айсар то охири бозор, ина бозори гарм. Э говора навай дегдон кандаган, ҳамаш ҷӯша, биё бача. Нега ку даст дастужа наги мараман. Хуб, бинандаҳои азиз, ҳале насиб кардагӣ бошад тарафи говои гусаладор. 8500 мега ина бародарои азиз, дари мошиндай. Мера савдо кардесиян, савдо напухтес ранге ки. 36 савдо кардесиян. Ила чанд гуфтӣ зура? Нархша чанд гуфтӣ? Нархша чанд гуфтӣ зура? И чандум зоидан шай? Дуюм ай. Медонӣ чанд литр шир метиҳ ами? Барои ки ҳам хеле пурсидагӣ анда широшонам пурс мега, агон ми як рӯза чанд литр шир метиҳ саҳар бега? 8 литр тахминан. Яке 6 7 аниқая. Ина бародарои азиз, 6 литр 7 литраш аниқай то 8 тара метиҳ. Фақат ки авқоти нағз дошта бошад, дуюм зоиданай. Ина бародаро. Ине тараф ина малои говои гусаладор. Майда майда майда. Ила чанд гуфти ака? 9та чандум зоидан ша ака? Ширша медонен чанд қа масалан як рӯзда? Ина соҳиби гов медониста. Саломат бошанд. من نیدم توی سعادتا اصلا Гови ала. Эй, ба фикрам гусала надорам. Акайра чанд гуфта гови гусала дорам? 8 чандум зоидан шай? Ширша намедонед на чанд қа як рӯза? 5та аниқ айна ки на? 5та аниқ буда на 6 7 то 8 тара медода. Фақат авқоти мақсад бақувват. Гусалачаи ма айна ака бини. Акайра чанд гуфтӣ? Уи, тараф мо нигоҳ мекунӣ. Чандум зоидан шай ака? Чанд қа шир метиҳ? 5000 гуфтешам, ака бо савдо мешавад. Нашади чандум зоидан шабад? Якум шая. Шир чанд қа метиҳ? Аниқ шамид. Саҳар бега ним литр дорад. Авқоти бақувват дар кора охи. Тунҷоро метиҳ. Ҳамин гап нест, гап нест. Ака ҳамин бача ҳамиай? Ман ҳеҷ боварим намеяд ки бачаам боша. Чанд гуфти ака? Шаш мегӯяд. Чандум зоида шай? Бародарая бор биненда, нигоҳ кунед гусалаша ёчаш да калон. Мемурам дар хушрӯча инама, инама. Россияно тра мебина. Дар таърих мемонӣ ҷура? Ада гӯшод садқаи. Нарх навора фаҳмидин, ҳама чиро фаҳмидин бародарои азиз. Салом алайкум бинандагони азиз, бародарон ва мухлисони гиромиқадр. Навори молбозорро оғоз кардем. Якум да панорама метиҳем айболо, насиб кардагӣ бошад бибинен. Саҳари рӯза бародарои азиз. Баъдан мегзарем ба нархи навои мол. Подписаться ва лайка фаромӯш накунед. Ҳар як лайке ки шумо мегзорен, ин сабаб мешавад ки видеоро як бародари дигар тамошо мекунад. Подписаться. Хуб рафтем бародарои азиз, дохили бозор медроем. Хуб бародарои азиз, ина ай даромадгоҳи бозор ам моло сар мекунем. Ира 900 гуфти аҷруа? Боз ҳавдо мешавад. 900 сомон мегӯяд ҳами барачаи майдара. И чанд моҳай? Як моҳа будай. И очашай? Ё дига будия. Хуб ина бародарои азиз, тамошо кунем. Хуб, навора шурӯъ мекунем ай молои майда. Чанд нарх карден ака? Ина бародарои азиз, на бузичара 400 гуфтасиян. Ячи баракатш ки бирава. Ака дил та гап завхи, ячи бугу. Хуб, ина соҳиби 600 мега, бозор 400 мега, ина ҳамин мола ина. Бародарои азиз, молам бисёрай, одамам бисёрай, раҳ гаштанам қинай, наворгириам қинай. Э, молои хушрӯи ба сифата чанд гуфти ака? Ина биза чанд гуфта серкара? О, ина 1000 сомон. Ин моли киҷой ака? Ина бародарои ғариб дар Россияда чӣ гуфтанд ин ака? Барои ҳамин молхаро бисёр мепурсанда ака. Гап нест ака. Э, мусулмон! Мусулмон! И гӯсфандора чанд меган ака? Хуб, ина бинандагони азиз, барачои майдак. Ё чанд симиян ака, чанд моҳа? Ё 20 рӯза. Аҳа. 250 симиян. Баъд ё озираша шир мехӯрану мақсад? Хуб, ина бародарои азиз, и гӯсфандора тамошо кунед. Ака чандаш гуфтира? Ина 1000 сум бародарои азиз. Ира чанд гуфти ҷура? 820. Бозор чанд кард? Такай, а? Хуб, ина бинандагони азиз, ё чанди шидан ака? Ҳар як донаш? Э, гап нест. Моли уялия, э, коммунизмай ба фикрам. Э, зинда боши ака. Ина 18 мега, бародарои азиз, тамошо кунем, беҳад молои ба сифати бузбалай, ами бигем гӯш хӯрдагианда. Хуб, бинандаои азиз, мо молла аймол ҷудо намекунем, ҳамаи намуча навор мегирем, барое ки ҳар як одам бозор ба умед омадагиай. Мо агар ҳар як моли калон калона бигирем, майдош бона, и хелам намешавад. Чӣ хеле ки майда майдоша бигирем, калонош бона. Хел бо фигуротона дар комментария менависем. Ҳаракат мекунем, ки ози бозор як панорама битем, шумода айболо бубинен чӣ гап хабарай. Баъд мегзарем бо баъди тарафи молбозор, говои гусаладор да чандум зоидан шояд, чӣ хеле шир метия. Хуб, мебинем, бародарои азиз. Ин нарх навоз чандӣ бош ака? Чандӣ гуфтан ёро ака? 1200. Молои хушрӯб дайне ки. Я бачаҳо Россия бисёр тамошо мекунанд ака. Ягон салом гуфтанӣ бошед намарама. Я бародаро мегӯянд, ки зинда бошед. Гап yo'q aka. Гап yo'q, гап yo'q aka. 1600 мегӯянд. Любой жерга буд мировой ака. O'zi o'g'lim bir kun men qarang, qismat qilib ulim urishib berdi meni. Xudo haqida qismat qilib tashlagan ekan. Bitta bitta men emas, ko'p aka bloger. Yo'q, to'g'ri, men o'g'lim ko'rgan ekan. Ира чанд гуфтам сафед ака? Ака. Ина бародарҷоно 2000 меган, кадомеда маъқулай? Барама. Саҳари рӯзе одам бисёр ҳамин савдои гарма тамошо кунем, бародарои ғариб. Ина. Бо хоҳен як бор дига ина бо панорама метиҳем бозора. Я бародарои азиз, и бачаҳо шай? Ира чанд гуфти ака? 3000 сум. Як барача дора? Оина як барачаҳошам чанд рӯза барачааш? Як моҳ буда. Ина очаша, бародарои азиз. Мегазида. Эй, молодец. Ба фикрам чӣ қадр дӯстш медорӣ ака? Борост гап, як говмона фурӯхтам, гиря кардем ака. Беҳад нағзш медидем. Э, всё равно ҳами айбиз даку гӯспанд ба меҳрай одамда.